ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рой кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст бадро Opel Astra F ки дар кузуфи седан соли барои 1990 сола ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотори 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар роҳати хуби техникӣ қарор дорад. то моҳи декабр мега бардор ҳуҷҷат дорад. салоншам тоза, 4 диска, радной краска, мошин мега дар роҳати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бардор хеле ки дасти як одам гаштагия мегад. мошин хай соза мега, хай бо як моҳикаи сусу мекунед 100% мешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи восе фурӯхта мешавад бо нархи 26000 сомонӣ. бо мегад арзонтара мекунед ки муомилаи хубам дорад, арзонтар када метем срочно сумда курай. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия аста, имо WhatsApp пайваст доранд. ба кадом то ки ҳам хел Opel Sedan ки лозим бошад арзонтар медиҳанд, метавонед ки дар рақамҳо шуда мошин нахадвай. шумо дам агар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира ягон техника бошад барои фурӯхтан, маромат сурат ва маълумот чороӣ кунем. муинам хел фурӯшда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст барадро Mercedes-Benz C-класс ки сечкаи сафед соли барои 1996 сола ки дизели холия мегад соҳибшане ки асудишвориш дизел. объем моториш 2 литр, коробкаш механикаи мошин мегад дар роҳати хуби техникӣ қарор дорад. 4 дискаҳои молодёжни, 4 балонаи 70%, салоншам тоза, радной краскаи мошин мегад нахадвай. нашуд хадавой ҳуҷҷат и чизо бардор ягон задапӯстагӣ и чизо маълумот нестай. мошина мегад срочно сум дар кора бо нархи арзон мефурӯшем 30000 сомонӣ. бо арзон ва савдо ҳам мешавад дар назди капоти мошин. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ашт. ба кадоми шумо хел сечка ки лозима дизел бардро маромат рақамҳо шумодаги аст, тамос кунед, лайкамоне фаромӯш накунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст барадорон Opel Astra F ки дар кузуфи караван соли барои 1995 сол гуфтаги аст соҳибшон. бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега дар роҳати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балонои 60-70% бардор, 4 калпакҳои худаш, радной краска мошин, яъне ки номеро транзит. маълумотҳои мошини караван бардор хело кам аст. мошин мегад нахадва мегад срочно мефурӯшем бо нархи 25000 сомонӣ. 95 сола барадорам. мошин бошад дар шаҳри душанбе пойтахта қарор дорад. ба кадоми то ки маъқул аст, маромат рақамҳо шумондагӣ аст, метавонед ки пурра маълумот чагиред фақат одамони харидорда. шумо дам агар хали рекламаҳои хонаи фурӯшӣ ё ки мошин, замин, квартира чизе ки набошад барадорам, метавонед ки сурат ва маълумотҳои пурраша роӣ кунед. муинам хел эълонда рекламада мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст барадорон Opel Astra F ки дар кузуфи седан свети сафед соли барои 6 барадорон 1993 сола ки неки ранги 95-97 кадагиан соҳибшон. бензини холия мега сӯзишвориш мегад. объем мотораш 6 литри простой, коробка механикаи мошин мега дар роҳати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 дискаҳои рамашка, 4 балони 70%, 1 сола ҳуҷҷат ҳам кадагиай. салонш барадор 93 сола ки берунш ранги 96 ами хел солои навборӣ. радной краска мошин фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ. бо арзона мешавад. айни ҳол бошад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад. ба кадом дӯстоне ки ҳамхали седанои 93 ки сол радхо бошад, ҳамира мегад биен аз пеш бинем, бо арзон мекунем. маромат рақамҳошон аст, занг занем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдо Toyota Mark II аст ки чӣ хели шумо дар комментари нависед ки Toyota Mark II монем арзон боша ё ки ҳолати миёна расход ҳам дошта боша фарқ надорад.
соли барои шуш бардон 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Авио мотораш 2 литраи коробкаш автомат ҳолати мошин мегӯяд. Хуб ин ки мошин камтар кор дорад, не ки нагуфтанд чи ҳолати миёнаи кор дора бардон. Нархи мошин 14000 сомоние ки дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. маълумотои пурраша метавонед ки аз соҳибашон гирем. Мошин хайбардор нагуфтанд чи не ки расход палибум дорад, хитор мекунем. дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. ба кадом то ки маъқул аст маромад тамос гиред. 97 сол Toyota Mark D. аз шумо хоҳиш меомад ки лайк бепула гузорем ва имконият бошад навора силкаша дар WhatsApp мотон подписа кунед. раҳмат барои дастгиритон. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон Daewoo Nexia аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш мекунед ки Nexia арзон монем. дар видео чанда Nexia арзон ҷудо кардагем. соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хоби техникӣ қарор дорад. 4 балонаи 60% бардон 4 диска радной краскаи мошин мега нахада хайнами бамперушда камтар ядиҷо кор дорад, не ки дигар мотораш 100% мега соҳибшон нашуд ҳуҷҷат и чизо маълумотои пурра неста мумкин надорад, барое ки нагуфтиянд. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав. нархаш 13000 сомония бо савдо ҳам дорад. кадоме ки ҳамин Nexia маҳқул кардагия мега бия аз пеш бинем савдо мекунем. шумо дамбардон агар ҳам хеле мошини фурӯшӣ бошад, хона, замин, квартира, сурат ва маълумот шароит кунед, фурӯш реклама мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон Mercedes 190 аст ки чӣ хеле шумо фақат хоҳиш мекардем барои шумо омода кардем. соли барои шуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошина мега нав танировка када мега танировкаш 1 сола ҳамиқа сирок дорад. 4 балонаи 80% салоншам тоза. мошин мега ҳама чизои раднойш кор мекунад, нахаду бе ягон расход. ҳолати мошин мега беҳтарин расходша умуман нагуфтам бардорам. нархи мошин 26000 сомония ки бардорам бо савдо ҳам мешавад дар назди капоти мошин. мошин бошад дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. баъду бардороне ки буданд ки дар комментария хоҳиш карданд ки намахали Mercedes 190 монем, ина баҳри шумо бардоред сайстени хубуш бе ягон расход. ба кадом то ки маъқул аст маромад тамос гирен. баҳри ҳам меҳнатҳои мо фақат чо кунед я лайк камоне имконият бошад ва силкаи навори моро дар WhatsApp мотон подписа кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон ятага аст Daewoo Nexia аст ки соли барои шуш 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёнаи расход дорад. мега бардорон камтар ҳолати мошин миёна не ки расход дорад, не ки нархи арзон кад мефурӯша мега 7500 сомонӣ. чӣ расходи дорад надорад меличовка ё ки чӣ хела бардо ича хун аниқ када мега мошин хай инам хел састани сос тохтеса не ки палбум расход дорад. ба кадом то ки маъқул аст нархи мошин 7500 сомония бо ягон чи муомила мекунад. ин мошинам дар шаҳри боғане ки Душанбе қарор дорад. мошин средни мегӯяд, яъне ки средни состояние аст, меличовка кор дорад. кадом то ки маъқул аст маромад тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон Mercedes-Benz E-класс ки соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 2 литр коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бардорон мошина мегад сирошна мефурӯшем бо нархи арзон мегад 25000 сомонӣ. нархи ахирон шад дига ягон сомон арзон намешавад. радной краска мошин кондитсионер яъне ки электропакет ҳамаш кор мекунад, не ки ягон расходша нагуфтам мумкин дора надора иша намедонам. нархи мошин мега сирошна то қасуми холӣ дар кора мега 25000 сомонӣ. ягон дирам сомон арзон намешавад мега соҳибшон. ба кадоми шумо ки мошинчаи хали E-класс ки дар кор бошад солҳои 97 маромад рақамошон аст, метавонед тамос гиред. аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор занг занед ё ки аз пеш биёяд бинанд, яъне ки нарх пархша бохчон мефаҳмонанд. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аз сайбардрон ВАЗ 2107 молодёжни аст ки соли барои шаш 2000 солае ки бензини холия. авио моторша 1.3 литри экономни гуфтагия простой камасраф коробкаш механикае ҳолати мошин мега беҳтарин то моҳи марта мега танировка дорад.
4 та баронаи пачка мега задагӣ аст. Шума арзаделатсия хеле кадагӣ аст бардорон. Дискаҳои худаш салоншам тоза, раднои краска, магнитофон ҳамааш ҷош кор мекунад. Мошин мега тоза ягон задагӣ пӯшидагиша умуман гуфтагӣ нест. Мошине ки бе расход. нархи мошин бардорон 22 000 сомония ки савдо ҳам дорад дар назди капоти мошин. мошин дар ноҳияи Конибодом қарор дорад. ба кадоми шумо халии ваз 2107 тайёр ки лозим бошад марҳамат метавонед ки рақамошро занг занем. не ки фақат харидори аниқ гуфтагиаст мошин бе ягон расход аст. аз шумо хоҳиш ки лайк бепула гузоред ва навора поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон ки ваз 2100 аст ки чӣ хеле шумо дар комментария хоҳиш кардем ки ваз 2100 арзон монем. соли бароишаш бардорон 1999 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. абё мотораш 1.6 литра коробкаш механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. раднои краскам хеле суруха мега 4 баронаи средни миёна дискаҳои худаш мошин нахадоай. камбуди мошина нагуфтиян хай бохтон аниқ када мега ба мо нагуфтан мумкин ягон меличовка кор дорад иша нагуфтая ки мошин нахадо мега. нархшам арзона 5500 сомония ки бо ягончи муомила мекард 99 сол. ба кадоми токиода бардорон маъқул аст марҳамат тамос гиред. мошин дар ноҳияи ашт қарор дорад. кадоме ки мехарам мега биёд мошина аз пеш бина дар он берун ша бо ягончи муомила мекунем. марҳамат хай рақамошон аст тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи объёмни элеганс соли бароишуш 1999 солае ки объёмни элеганс бардорон тоза мошин. бензин газ мега ҳардуш кор мекунад. объём мотораш 1.8 литра коробкаш механикай ҳолати мошин мега беҳтарин аст. мошин мега люк дорад кондитсионер дорад кор мекунад. дискаҳои 16 задагӣ пӯшидагӣ мега умуман надорад. номерои транзит магнитофон 4 электропакет ҳамаш кор мекунад. соҳиби мошин пешакӣ гуфтагӣ аст ради интерес занг назанем. мошин мега бе расход бе ягон малол биен бинем мега бо ягончи савдо мекунем. бардорон характеристикаи мошин ана навбати нарх наво ва дигараш. нархи мошин мега 57 000 сомония мега соҳибшон наличи сум дар кора мега кадоме ки харидор боша биёд аз пеш бина ягончи муомила мекунем. ради интерес мега илтимос занг назан одами коргар будем фақат одамони харидор. хоб рақамошон мегафон кор мекунад марҳамат тамос гиред. мошин бошад дар шаҳри душанбе айни ҳол қарор мошин дурни ами шаҳр дагаштага бе ягон расход аст. тамос гиред. шумо дам агар бардорон ҳамхари мошинои фурӯшии майда мошинои боркаш хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан ки набошад марҳамат сурат ва маълумотро роӣ кунед. мо инам хеб рекламада мегузорем. ин буд ки 12 мошинро пешкаш накардем бардорон то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.